дуруди дигарбора ба ҳамаи онҳое ки ин лаҳза моро тамошо доранд. Шалои Гулхоҷа ҳастам. Бозам аз дафтари марказии радиои Озодӣ дар хидмати шумо азизон ва ҳоло дар Прага соат 10 аст ва дар Москав онҳое ки аз Русия ҳоло моро тамошо доранд соат 12 ва дар душанбе бошад соат 2 ва сипос ки моро ин лаҳзаҳо тамошо доред ва мунтазир ҷаҳон ҳастед ва фаромӯш накунед азизон ки ба 10 соат дигар боз ҳамаи шуморо мо дар пахши мустақими барномаи хабарии радиои Озодӣ бо тафсилоти ин хабару гузоришҳое ки ҳоло мо барои шумо мегӯям интизорем ва албатта хабарҳои мо бештар аз ин аст ки ҳоло мо барои шумо хоҳам гуфт ва барои ҳамин ҳам боварӣ дорам ки шумо чун ҳамеша моро ҳамроҳӣ мекунед ва 15 дақиқатонро ба мо мебахшед. хуб албатта дар барномаи имрӯз мо ба мавзӯи ошӯб дар зиндони шаҳри Хуҷанд ки шаби ҳафтум сар зад дигарбора рӯ меорем. ҳарчанд мақомоти Тоҷикистон то ба ҳол расман дар мавриди сабабҳои ба амал омадани ин ошӯб ва шумораи дақиқи захмиёну қурбониён шаҳр надоданд, вале як гурӯҳи террористӣ иддао мекунад ки дар ташкили ин исьён даст дорад. гапсари кадом гурӯҳи террористӣ меравад дар барномаи хабарӣ бароятон шаҳр медиҳем. дақиқ аст ин ки шумораи ҳалокшудаҳо дар пайи ин исьён беш аз 20 нафарро ташкил медиҳад. интизор меравад ки имрӯз баъзе ҷасадҳоро ба пайвандони маҳбусони кушта шуда бисупоранд ва ба ин хотир онҳоро масъулин даъват карданд. мо ин мавзӯъро пайгирӣ дорем. аз ин хотир тамошои барномаро фаромӯш накунед. агар ҳамкори мо имкон дошт ки бо пайвандони ин зиндониёни кушташуда суҳбат кунанд, ҳатман мо ин суҳбатро дар барномаи хабарӣ ба шумо намоиш хоҳем дод. мақомоти Тоҷикистон як маркази мубориза бо терроризму ифротгароӣ ва сепаратизм ё ҷудоиталабиро таъсис доданд. ин марказ дар ҳайати вазорати умури дохилии Тоҷикистон аст. бинои марказ субҳи имрӯз бо ҳузури раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Душанбе ифтитоҳ шуд. мақомот то ба ҳол далели ташкили чунин маркази вижаро шаҳр надоданд, аммо чанд сол боз аз афзоиши терроризму ифротгароӣ изҳори нигаронӣ мекунанд. мушкилоти таъмини ҳуқуқи инсон ҳанӯз зиёд аст. чунин аз нуқтаи назари намояндаи Созмони милали Муттаҳид ки имрӯз дар маҳфиле дар робита ба оғози 30 рӯзи мубориза барои таъмини ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон матраҳ шуд. аммо мақомоти тоҷик мегӯянд ба таҳияи барномаи мукаммали таъмини ҳуқуқи инсон дар кишварро шурӯъ карданд ва умедворанд ки ин барнома метавонад ба таъмини бештари ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон мусоидат кунад. гуфта мешавад ҳамзамон мақомоти Тоҷикистон бо тавсияи бозам Созмони милали Муттаҳид таҳияи қонуни нави ин кишвар барои пешгирӣ аз табъиз ё хушунатро низ оғоз кардааст. дар ин бора дар барномаи хабарӣ бо тафсил бароятон суҳбатро пешниҳод мекунем. хуб зимнан чун сухан аз ҳуқуқи инсон рафт, фарду муҳофизони ҳуқуқ ва ё ба ислоҳи дигар милисаҳо дар Тоҷикистон ҷашн доранд. дар остонаи ин сана нигоҳе меандозем ба фаъолияти кории милисазанони тоҷик ва мебинем ки чаро дар солҳои ахир таваҷҷӯҳи занон ба ин пеша афзоиш ёфтааст. дар воқеъ ба нақли яке аз мусоҳибони ҳамкорони мо гоҳо барои иҷрои талаботҳои корӣ бархеҳо дар нисбати ӯ ва ҳамкоронаш эҳсоси бадбиниву нафрат мекунанд, аммо ин қаҳрамони гузориши ҳамкорони мо мегӯянд ки кораш ҳамин аст ва бояд гумонбар ё ҷинояткор барои ҳар амали ғайриқонунии худ ҷазо бигирад. рӯзи милисаи тоҷик дар ҳоле таҷлил мешавад ки 3 сол боз ислоҳоти ин сохтор ба тадриҷ ҷараён дорад. ҳамчунин дар як соли ахир бархе аз милисаҳои чоқро ба харобшавӣ маҷбур карданд, ҳамаро ба тамошои намоишномаҳои театрӣ фиристоданд, якчанд кормандро барои истифодаи шиканҷа ба ҷавобгарӣ кашиданд ва бо таҳияи телефони боварӣ назорати ҷомеъро аз рӯи фаъолияти полис ва ҷинояткорӣ бештар карданд. аммо бо ин ҳама ба гуфтаи коршиносон барои ба даст овардани эътимоди мардум полисро роҳи тӯлонӣ дар пеш аст. хуб пешниҳод мекунам дар барномаи хабарӣ ин гузоришро ҳамроҳ бо мо бубинед ва ҳамчунин дар барномаи имрӯз дар бораи роҳбалатҳои беҳтарини ҷаҳон мегӯем ки дар наздикии кӯҳҳои баланди Помиру Тиншона зиндагӣ мекунанд, аммо зиндагии онҳо хеле сахт аст. дар ин бора мо гузориш дорем ки баъд аз камтар аз 3 соат дигар пешниҳоди шумо айзон мешавад дар Озодӣ видео канали радиои Озодӣ дар YouTube ва ҳамин гуна агар дар YouTube натавонистед моро бубинед, пас дар соати 1 бо вақти Прага моро дар www.ozodi.org вебсайти расмии радиои Озодӣ тамошо кунед ва агар имкони тамошои пахши мустақимро надоштед, пас мо сабти барномаи хабариро дар саҳифаҳои радиои Озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ мегузорем ва ҳамаи шуморо баъд аз 3 соат дигар бозам дар барнома мунтазирем.